ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. тамошобинони азиз, имрӯза навори мо мешавад аз либосҳои кӯдакона. ҳозир аксия рафтестай, ман як нуқтаи савдора шумода тавсия метим. беҳад либосакҳои хушрӯ аксия рафтестай, ҳамаш арзон шудагай. бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, нӯҳум дарвозае, на нӯҳум дарвоза. чандум магазинен? 21 магазин. духтаро ай даҳум дарвозая меша дароя, на аз нӯҳум дарвозая мешавад. якум ряд мешад, ряди магазинои шишагӣ. Мана манижа навистагиай. ира бинен духтаро, як зубнои пастаи атомӣ давои чанд дардай, на танҳо барои дандон, балки барои дигар бемориҳо ҳамчун мас шумо метавонед ира истифода барен. бисёр фоидаоварай, нархшам арзонай. тамошобино, корейская косметика дора ширкати атомӣ. ҳамаи маҳсулотое ки ҳастай, инҳо ҳам барои саломатии мо фоидаоваранд, ҳам маҳсулотҳои косметикӣ дора. духтаракое ки кор кардан мехоҳед, марҳамат, инами хоҳарак да бинависен. дариҷа кор беҳад осонай. дар 6 моҳ як маротиба харид мекунен. тамом маҳсулотҳошон випан, гуфти гапо, премиум классан, сифатҳои беҳтарин дора, натиҷа дора. ҳамаш чӣ маҳсулоте ки мегирен, натиҷаш ҳастай. ина дар профессионални салоно аллакай маҳсулотҳои анамин ширкати атомира истифода бурда истиян. баъд инчунин духтарако, дариҷа балото намесӯза, аз ваняҳо намеафте. дар 6 моҳ як маротиба харид мекунен. тамом. касе ки кор кардан мехоҳад, духтаро, марҳамат анами хоҳарак да бинависен. кора содда када шумода мефаҳмона. регистратсия, обучение ҳамаш беплай. инчунин дар 2 ҳафта як маротиба маош мегирен. яке аз маҳсулотҳои ширкати мазкур ин хемахем мебошад. дору пурра гиёҳӣ буда барои бемориҳои псориаз, хоришак, артрит, буғумдард, камхунӣ, диабети қанд, фишори баланд, стресс, камхобӣ, запор, бинен беҳад либосакҳои хушрӯ. ина аввал аз карнавалиёшон сар мекунем духтаро. 40 сомон кадомеша мегирен. инамиҷа костюмчико ҳамаш 40 сомонӣ шидагиай. рақамҳои савдогара ман мемонам. каседа ки доставка дар корай, марҳамат нависе, доставкаям доранд. инамиҷа бисёрай. мана человек пауку намхелиё ҳамаш 40 сомон. диден? ана баъдан духтаро, ина жимпирчаакора бинен. жимпирчаако 30 сомон. биненда. мана хушрӯчан туркия, на турецки. марҳамат духтаро, 30 сомонӣ. якчанд шайхе нишон тен хоҳарҷон. духтаро, кадомеша ки мебинен 30 сомон. иҷада размер дорад. бо иша бинен. хушрӯ бо бофчон аҷоибот. мана турецки ҳам бачагӣ ҳаст, ҳам духтарона. ба ҳазир омада бо метавонен аз пеш бинен. бофтакои ёра бинене аҷоиботай. чӣ тавре ки гуфтум духтарако, доставка доранд. нависен рақамое ки дар экран ҳаст. бо маълумоти бештар аз хичон гирен. мана 30 сомон. либоса духтарои хушрӯ, ҳамин қадар либосои хушрӯ доранд. инҷа ҳамаш арзон шидагиай. ҳозир ма шумода нишон метим. ина ино 60 сомон. туничкои фасони духтарона. аз ин туникҳо чанд моделай, чандта рангай. ина бинен ин моделша чӣ хушрӯай. ҳамаш бо борошон турецкиян. ҳозир 60 сомон. мана интихобшон хеле зиёдай. диден? ҳама ранго ҳастай. иҷада бо гулош ҳархелае. размероям ҳастай. марҳамат ҳичи намешаванд. туркиян. ана баъдан бо ҳозир ма шумода распродажҳои дигашона нишон метим. биненда хоса духтаракои хушрӯ бинен. 100 сомонӣ курткачо. диден? чӣ хушрӯай курткаошон. мана кадомеша мегирен 100 сомон шидагиай. интихобуш зиёдай. ҳозир бо палточоорам нишон метим. палтоошонам аҷоибак фасонай. мана 100 сомон духтаро. ана иҷара бинен. иҷада инам чӣ куртачае ки мебинен 100 сомон шидагиай. турецки. ҳамаш туркӣ. марҳамат дер накунен духтарако. ҳозир костюм бурукушам ҳаст. увошам нишонтон метиҳам.
инамино ҳамаш 100 сомон карда меша ки гирен киртачора 100 сомон иштаган ино қимат будан. Ана баъдан духтарако нигоҳ кунед 200 сомон тройкаи фасони баъд барои кӯдако. мана кирташа бинен охи қахшрувай ҳамроҳи брюкашу кирташу костюмуш 200 сомон ино 300-400 будан ҳозир бошад 200 сомон. ана иша бинен брюкчаш кати моделашон бисёр аи костюмро аҳамиятен чихе фасонои хушрӯ доранд. ҳамаи ҳамино ҳозир бошад 200 сомонӣ шидагиай. ина духтарако дер накунен сифатҳои беҳад нағз бо нархи арзон биёен анами магазини манижа доставкаам доранд. инчунин ма ҳозир шумода чиша нишон метиҳам палтоошона духтаро марҳамат палтои беҳад хушрӯ доранд барои духтарако. баъд курткача доранд барои бачаҳо. мана ина ёра бинен духтаро и кати шапкачашай бо биреткиш кати мана 100 сомон. и хеле нарх ягон ҷода нестай духтарако. мана бинен диден чихе хушрӯ аҷоибот. чанд та рангай диден чанд та рангай чанд та фасона. ина иҷа курткачаҳоям ҳастанд. инаи бачагиам 100 сомонӣ. иё бо духтаро тройка иёям 100 сомонай. инаи тройкоям духтаро 100 сомон. мана брукчашкати аз и 100 сомонай чанд та рангай аҳамиятенда духтарако. фасонашонам ҳар хелаяй леки палточаҳошон да гап нест. кати шапкаҳошонай бисёруш бо ира бинен биреткичаша чихе хушрӯй бо и қисми қафошай материали палточа да гап нест. мана ай пеш бинен чихе хушрӯй чанд та рангай. анаи 100 сомонаошонам хушрӯ двойкаян духтарако. тройкая шапкача дора бо брюкча дора тоза бори турки духтарако. чихеле медонен турецкиё ҳичи намешаванд. шушта кӯдакда мепӯшонен ба ҳазур. мана духтаро ҷамқа бисёрай ки бовар кунен ишаишда хушрӯвай ишаи дигарашда. мана брукчаошона бинен и материалакошонда гап нест. чихеле гуфтум материалакои сифатҳои боло. мана иш бо шарф доштай необычный чизакошон. ира бинен охи 100 сомон. духтаро дер накунен барои фарзандонтон метонен омада амҷа гирен. ана ин намудош бошад двойко 80 сомон. инам турки. хулас анами нуқтаи савдо ҳамаи чизошона акция кардагиян бо нархи арзон. мана инош бошад ҷимпирако 50 сомонӣ. аз дохил ма шумода саршавӣ навордан байша нишон додам 30 сомонаша. инош бошад 50 сома. а қисми боло да доранд барои мактаб ҳар хела. мана ино чандиян чанд сома 140 сомонӣ. ира бинен бачагии духтарӣ барои мактаб материалошон аҷоиб хушрӯвай. ма духтариша гирифтагӣ минора хушрӯвай духтаро на пад мезана на ҳичи мамха хушрӯ меиста. ана баъд инаи 50 сомонаҳошона бинен. инаи безрукавкачаҳо инахе платячаҳои фасон ҳамаш 50 сомон. мана бонувони азиз омада барои фарзандонтон аз анами туркиё харидорӣ кунен бо нархи арзон. инаи тараф боша аллакай бо калонтарак двойка тройка барои бачаҳако 150 сомӣ. ана баъд духтаро айзанаи сумкаҳо доранд 50 сомонӣ. марҳамат барои кӯдако барои либосҳои кӯдакгириву ширгириву хулас на беби сумкаҳо 50 сомон. чанд тари сумка дора. ира бинед бо мошинчаи сураташ. мана 50 сомон. хеле нарх ягон ҷода нест духтаро. марҳамат касе да дар корай биёен боварӣ дору маъқултон мешава.
качествашам нағзай турецки бо нархи арзон 50 сомон. Ана духтаро и турецкиёра бинен, ино 260 сомон будана, 150 сомон шидаган. И ғавсиира бинен духтаро, чихна чоси хушру дора, бад бори Туркия ёхи духтаро, качестваш дар ҳақиқат ҳам фарқ кунандаи хушруа. 150 сомон ин намуд модель дар ягон ҷо нест. мена комбинзонакҳои фасонашон беҳад бисёрай духтаро, метавонен омада бо худтон бинен. тамошобино нигоҳ кунен, чихе бисёр интихоби зур доран инҷада. Ҳама намуд куртка, палто, двойка, ҳар чӣ доран. хулас шумо бо метавонен чизе дар корайтона анами хоҳараки мада нависен ӯ мефаҳмонатона иқанас кичакҳои хушру ҳама борошон ина бо пижама, ҳамаи борошон Туркияй. ина тез аксия мегзаронанд бо нархҳои арзон. борора пешниҳод мекунанд. ба ҳазур метавонен ки нависеншона бо маълумоти бештара аз хачон бигирен духтаро. кадом нархе ки бо дар корайтона ина бинен чиқа чизакҳои хушру доранд. мана ё ҳамаш моделҳои новинка, бори нав. марҳамат. бори дигар такрор мекунем. наворе ки имрӯз тамошо кардем аз бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 9-10 дарвоза якм рияд духтарако. рияди магазинҳои шишагӣ мешавад. анам хел олами бонвон ва кӯдакон навистагиай манижа. диден рияди магазинҳои шишагӣ. ина аксияошон духтаро, ҳама чизошон да аксия рафтастай. мана ҳамаш арзон шидагиай. тарафа бине 15 сомонаву 10 сомонаям бор ҳаст дариҷа. ҳамино хушрӯй ҳастанд ки духтаро барои кӯдако. духтариам ҳастай, бачагиам ҳастай. инаи модела бинен бо чихе модели хушрӯй. хулас бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад. хайр саломат бошед то наворҳои оянда. духтаро курткаошона бинен чихе хушрӯ 300 сомонӣ тоза туркӣ бо арзон мешава. ҳатман биёен. ҳамаи ҳамин борое ки дар иҷа мебинен, дар навор диден, ҳамаи ино бо арзон мешаванд. ана